Дар шаби ид ҷавони ҳамроҳи ҳамсари худ вориди дукони тиллофурӯшӣ шуданд. Модараш бошад набераашро бардошта буд. Ҳамсараш тиллои бисёр харид. Ҷавон ба савдогар гуфт: ҳисоб чанд шуд? Савдогар гуфт: 20,100 риёл. Ин ҷавон ба тарозу ва нарх нигоҳ кард. Дид ки нарх танҳо 20,000 риёл аст. Пас савдогарро пурсид: 100 риёл аз куҷо пайдо шуд? Савдогар гуфт: модарат ба 100 риёл ангуштарӣ харид. Фарзандаш ангуштариро аз модараш гирифта ба тарафи савдогар партофт ва ба модараш гуфт: пиразаноне ки монанди ту ҳастанд, барояшон тилло намезебад. Модараш ҳангоме ки ин суханро шунид, гирён шуда ба сӯи мошин равон шуд. Ҳамсараш ба шавҳараш гуфт: чӣ кор кардӣ? Шояд модарат баъд аз ин фарзандатро нигоҳ намекунад. Гӯё ки модар назди онҳо хизматгор бошад. Пас аз оне ки савдогар ӯро сарзаниш кард, ба мошин савор шуда ба модараш гуфт: ангуштариро агар мехоҳӣ бигир. Пас модараш гуфт: не, ба худо қасам, ангуштариро намехоҳам, аммо мехостам ки дар рӯзи ид монанди дигарҳо шодӣ ва хурсандӣ кунам, аммо ту бошӣ хурсандӣ ва шодии маро нест кардӣ. Худованд туро бубахшад. Ва баъди 6 моҳ сипарӣ шудан аз ин моҷаро, фарзанд доруҳои зиёде истеъмол мекард, ки бар саломатиаш зарар мерасонид. Як рӯз модари бечора аз дӯстдории фарзанди ҷигарбандаш ба хотири зарар нарасонидан ба саломатиаш доруҳоро аз тиреза партофт. Пас фарзанд аз ақл бегона шуда модарашро аз хона берун кард. Модар аз хона баромада ва мегуфт: худованд фарзанди маро хушбахт гардон. Модар як муддате ғайб зад ва дар ҳамин вақт фарзанд гирифтори беморӣ шуда ба бемористон бурда шуд. Ҳангоме аз бемористон баромад, саломатиаш сангинтар шуда, вазифа ва хонаро аз даст дода, қарзҳояш афзуд. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. و هر مصیبتی که بر شما رسد به خاطر کارهای است که انجام داده اید و الله از بسیاری گناهان در میگذرد. و در یکی از روزها این فرزند آینه نیلگون تماشا میکرد که یکی از عالمهای اسلامی درباره نیکویی به پدر و مادر سخنرانی میکرد. میگفت: نیکی و احسان به پدر و مادر سبب زیاد شدن رزق میگردد و انسان را از غم و اندوه بیرون کرده مشکلات را آسان میگرداند. بعد از شنیدن این سخنها خداوند هدایتش کرد و خطای خود را فهمید. سپس شتابان از جایش برخاست و به سراغ مادرش برآمد. مادرش را در پایان آشیانه پیدا کرد که از صدقه و خیرات مردم زندگیش را به سر میبرد. فرزند خود را در پیش پای مادر پرتافته و بسیار گریه کرد. مادر نیز همراه فرزند گریه میکرد. مادرش او را بخشید و به سوی خانه برگشتند. سبحان الله، کاملا فرزند شفا یافت از تمام بیماری ها و دویم باره صاحب وظیفه و خانه زیبا گردید و به سبب روزگی و دعای مادرش قرضهایش را پرداخت کرد. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.